фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод намудани Раҳмонзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин намудани Пирзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Пирзода Диловар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонии вилояти Хатлон таъин намудани Набизода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Набизода Фаррухиддин Амурдин иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин намудани Рауфзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Рауфзода Саймумин Тоҷиддин раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод намудани Маъмурзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Маъмурзода Адҳам Маъмур бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин намудани Ализод мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ализод Азизулло Муҳибулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин намудани Ҷумъазода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷумъазода Шарифҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин намудани Нӯмонзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Нӯмонзода Темурҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Спитамени вилояти Суғд таъин намудани Ҷуразода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷуразода Ҷамшед Ҳабибулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Спитамени вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рӯдакӣ таъин намудани Салимзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Салимзода Нусратулло Файзулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рӯдакӣ таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026